دوستان عزیز розпаковкаи ман имрӯз харидам рулетик. Аз магазин ширини. Наш песочное печенье. Прият помаза. Напад вафли. Она мина муди вафли دوستان عزیز прият помаза. Аз пайкар. Распаковка чек карсода. Анабас. Аз манаин Рафаэлла. Ман ҳозирам ин баҳор намедонам бисёр Рафаэлла мехӯрам. دوستان عزیز ман сливочное маслоро бисёр сахт мазз мекунам. Аз ҳамин сабаб якта гирифтам простоквашино. Анабад якта дигар кремлёвское. Аз ин дута гирифтам. Анабад анами сливочное масло кати нутелла вообще супер мешавад маззаш. Нутелла гирифтем دوستان عزیز. Анабад киткат барои АСМР. Анабад M&M's сиёҳаш. Чипс دوستان عزیز. ин барои хоҳарам ҳамин гуна чипсро беҳад сахт дӯст медорад. как магазин рафтам фақат аз ҳамин мехӯрам. Анабад инам барои АСМР бомбари. аз ҳамин ман ягон бор хӯрда донистам, намехӯрамам دوستان عزیز. ба шумо низ тавсия намедиҳам, барои ки беҳад сахт аст. дар гулуни инсон низ монданаш ҳам мумкин. аз кӯдакон бештар эҳтиёт кардам баркуд. Анабад دوستان عزیز ман ҳамин чизҳоро харидем. баъд магазини сов ҳаст дар маркази шаҳр. Анабад дар ҳамин ҷо ман барои хона маслинный вай освежитель мегӯянд, маслинный natural scent аз ҳамин харидем. шумо ба нишон медиҳем. бӯяш беҳад наст. аз ҷои ароматизатор шумо метавонед ҳамин истифода баредам. ҳамин маслинный бӯяш бисёрам наст دوستان عزیز. намекушед. баъд дар дарунаш ваяш ҳаст. мана ҳамин чӯбакош ҳаст мемонед. бӯяш мебарояд. беҳад наст. тавсия медиҳем шумо низ равед. аз ҳамин чиз харидорӣ кунед. ҳамин фақат.